Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ina shogir omagi ku gap zanka. Assalomu alaykum. Barodaroy Tojik, ina inja omadem pesh eshon yod гирифтаистем. Бози кандагиша чикнам ётам коркам ки. бародарои ака гуфтагия ки хай рума нишонате хай мо ами гап ягон каса каз намекунем ина ами сариқати кор омадагия хай ҳамаша ёдаш додем бо куҷоеш ки амда камтар баланд мегирифт чӣ мекард бо гуфтем ки уҷара брадам бо ақиваи кам биги айсар хай ами кандагиша ина оз мекана шумо нигоҳ кунед нами камтар пештарако омад қатимна на кора уҷа саркесим ине иншоаллоҳ бози камтар трактора пеш ҳайхаанд дар кор ки наздики бачидаст ҳисос кор кая натонистест